салом дӯстон, аввалин бозӣ дар миёни чоргонаи беҳтаринҳои лигаи чемпионҳо баргузор гардид. ҷуфти дигар имрӯз дар ҳамон кишвар ба майдон меоянд ва ин бозиам хеле ҷолиб аст. Аз он ҷиҳат ки оё дар финали Лондон мо шоҳиди дуэли дастаҳои Олмон яъне дер классикер мешавем ё ин ки не, ё ин ки Килиан Мбаппе дар муқобили дастаи ояндааш барои ба даст овардани ҷоми гӯшдароз қарор мегирад. Хулоса, лигаи чемпионҳо ба нуқтаи ниҳоии худ мерасад ва мо дар бораи ҳар як бозӣ алоҳида суҳбат мекунем. Дӯстон, лигаи чемпионҳо ба тамошавӣ наздик аст ва моро дуюмин бозии нимфинал интизор мебошад. Боруссия рои имтиҳони ҷиддӣ бар зидди ПСЖ интизор аст. Чӣ гуна сенсатсия моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатро бо 1х бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Вале биёед аввал атрофи бозии Баварияи Мюнхен ва Реал Мадрид ҳарф мезанем ки аллакай дидори аввалро бо розигии тарафайн анҷом доданд. Яъне аз ҳисоби мусовии 2-2 миёни ин тимҳо касе сахт хафа ва норозӣ нашуд. Ҳарчанд ки аз рӯи кулли оморҳои майдони мизбонон андак пешсафӣ доштанд, вале дастаи Дон Карло бошад ахиран дар ҳисоб қафо намонд. Чизи муҳим барои Реал он буд ки ин даста дар бозии аввали сафарӣ дучори бохт нашуд. Гарчанде дар 20 дақиқаи аввали рақобат дар варзишгоҳи Альянс Арена дастаи Тухел меҳмононро ба қавли нафасгир кард, вале ба зудӣ гол зада натавонист. Як хел ҳолато Лунин сейф мекарду, дар як хел ҳолато таҳаммулпазирии хусаи мадридиён барояшон сабаб шуд то голи барвақтӣ сар надиҳанд. Бар замми ин шогирдони Анчелоти дар интизори иштибоҳи мизбонон ва такя ба суръатфизоии бразилиён дар хатти ҳуҷум камин мегирифтанд. Чунин фурсатам дар дақиқаи 24 фаро расид. Ирсоли голии нотакрор дар иҷрои Тони Кросс ба ҷониби Винисиус Ҷуниор албатта ки мадридиёнро ба пеш баровард. Барои Вини Ҷуниор дигар фарқе надошт ки Минҷе мавқеашро аз даст дод ё тонбалӣ кард, зеро ӯ аллакай тӯбро аз паси Нойер равон карда буд. Дар идомаи рақобат ҳарчанд ки алангаи ҳуҷумии мизбонон хомӯштар гардид, вале талошҳо барои голзанӣ танҳо бидуни натиҷаи муайян дида мешуданд. Баъди танаффуси рақобат ҳам мюнхенҳо мисли фурсатҳои аввали бозӣ ҳуҷумҳои худро бештар намуданд. Талошҳои пайваста имкон дод ки Лерой Санеам ба зудӣ ҳисобро баробар кунад. Голи Харри Кейн бошад аз пеналти Баварияро ба пеш баровард. Баъди ҳисоби 2-1 умедҳо ба пирӯзии дастаи Тухел бештар шуданд, вале кӯшишҳои Реал дар ҳамла ва қоидавайронкунии кариягӣ боиси голи дигар шуд. Вини Ҷуниор албатта аз пеналти дубл карда рақобати аввали ниманиҳоӣ ҳам бо натиҷаи 2-2 хотима ёфт. Баъди ин мусовии хонагӣ ва имконҳои аз дастрафтаи голзанӣ барои Бавария дигар ҳеҷ пушаймонӣ фоида намекунад. Акнун тақдири рохати финалӣ дар замини мадридиён ҳаллу фасл мешавад. Дар ҳоле ки Баварияи Мюнхен дар бозии аввали марҳилаи ниманиҳоии лигаи чемпионҳо дар замини хеш ба Реал Мадрид пирӯз шуда натавонист, аллакай роҳбарони ин даста гӯё ки ҷойгузини Тухелро пайдо карданд. Аллакай беш аз як моҳ пеш маълум гардида буд ки Томас Тухел бо анҷоми мавсим аз Бавария меравад. Дар Мюнхен ҳам дигар диданд ки Хаби Алонсо аз байр ягон ҷо рафтанӣ несту Зиданро нозҳояш хеле ҳам зиёданд. Ниҳоят диққатҳоро ба самти Ралф Рагник равон карданд. Ба гуфти журналисти олмонӣ Кристиан Фалк, сармураббии феълии мунтахаби Австрия ҳам розӣ шудааст то дар Бавария кор кунад. Пештар мегуфтанд ки Рагник ҳам пешниҳоди мюнхениҳоро рад кардааст ва бо мунтахаби Австрия то соли 2026 кор мекунад, вале акнун бошад гапҳо тамоман дигаранд. Ба гуфти журналисти олмонӣ, ҷонибҳо пеш аз имзокунии шартнома атрофи чанде аз ҷузъиётҳои кори гуфтушунидҳоро идома дода истоданд. Ба гуфти расонаҳо, як шарти розишавии Рагник ба кор дар Мюнхен ин дастрасӣ ба корҳои трансферӣ мебошад, вале ҳанӯз пурра дақиқ нест ки роҳбарони Бавария ниҳоят ҳамин нафарро интихоб мекунанд ё ин ки каси дигаре аз нимароҳ пайдо мешавад. Хабари дигари футболӣ ба англисҳо дахл дорад. Англисое ки дар марҳилаи ниманиҳоии лигаи чемпионҳо ягон намояндаам надоранд. Он ҷо гап сари Ман-Сити ва гаронтарин бозингари он меравад. Ба як гуфте, Ҷек Грилиш метавонад Манчестер Ситиро тарк кунад ва ба сафи Челси пайвандад. Дар бораи рафтанҳои Грилиш пештар ҳам зиёд мегуфтанд ва акнун бар онанд ки ӯ аллакай дар рафзанаи тобистонаи трансферӣ метавонад сафи шаҳриёнро тарк намояд. Журналист Саймон Филипс аллакай дар шабакаҳои иҷтимоии хеш хабар медиҳад ки дастаи лондонии Челси ҳам дар ҷустуҷӯи вариантҳои пурқувваткунии хатти ҳамла аст, зеро он иштибоҳе ки Ҷексон мекунад ва аз дарди
нерхалосӣ надорад, на гол зада мешаваду на пирӯзӣ ба даст меояд. Барои Кол Палмер ҳам бояд нафарони ҳамдаста бошанд, ки кам-кам фоидаашон бошад. Ҷек Грилиш бошад вобаста муносибатҳои начандон дуруст бо Гвардиола ва омурҳои начандон хуби майдонӣ метавонад барои Челси луқмаи тайёр дар бозор бошад. Грилиш аз соли 2021 дар сафи Сити баромад дошта ин мавсим аз 35 бозӣ танҳо 3 голу 3 паси голӣ дораду халос. Қарордоди кории Ҷек Грилиш бо Сити то тобистони соли 2027 муҳлат дорад. Аз рӯи тахминҳои сомонаи трансфермаркт арзиши бозории Грилиш 65 миллион евро аст, вале моҳи август соли 2021 Ман Сити аз барояш ба Астон Вилла пулҳои андаку мандак не, балки 111 миллион евро пардохт карда буд. Вале чӣ тавре мебинем, сату сифати бозии ин англис ҳеҷ ба ҳамон маблағи додагӣ мувофиқат намекунад ва ӯ боз баъди рақобати ҷавобӣ бо Реал Мадрид зидди Гвардиола садо баланд мекунад. Чунинҳоро чӣ тавре медонем, тақдирашон ба дарғакунӣ аз варзишгоҳи Иттиҳод аст. аз варзишгоҳи Иттиҳод агар Грилишро берун карданиян аз Олд Траффорд бошад, Бруно Фернандеш худ майли рафтан кардааст. Дар расонаҳо хабаре баромадааст, ки гӯё лидери Манчестер Юнайтед Фернандеш метавонад баъди Евро 2024 дастаашро тарк намояд. Ин нимоватгари португалӣ худ дар бораи эҳтимоли рафтанаш иқрор омада оиди ин яке ишорае ҳам кардааст. Ба гуфти Бруно, агар ӯ майли рафтан аз Англия ҳам карда бошад, ин танҳо пас аз Евро 2024 хоҳад буд. Ин қарор танҳо баъди оне бароварда мешавад, ки касе диққати ӯро аз мусобиқоти қоравӣ ва финали ҷоми Англия ба дигар тараф бурда натавонад. Айни ҳол ин мусобиқа ва финал зидди Сити барои Фернандеш аз ҳама муҳимтаранд, гуфтааст Фернандеш дар мусоҳиба бо Дазн Португал. Бруно Фернандеш аслан ба сафи Манчестер Юнайтед аз Спортинг моҳи январи соли 2020 бар ивази 65 миллион евро кучида шартномааш то девони сурхон то тобистони соли 2026 муҳлат дорад. Аз рӯи версияи трансфермаркт ин португалии 29 сола дар бозор айни ҳол 70 миллион нарх дошта, ин мавсим 45 бозӣ гузаронид, 15 гол зад ва 11 паси голӣ ба номаш ихтисос дод. Хулас ки агар лидери девони сурх аз даста равад, пас ҳоли Тенхагу дастааш бозам вазнин тар мешавад. Аз ҷониби дигар рафтани Бруно ҳам аз эҳтимол дур нест, зеро бо он ҷанҷолҳои Тенхаг бо бозингарон ва набуди натиҷа дигар сари дилхо лидер ҳам ниҳоят вайрон мешавад. Ба ҳамин тамом боидарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.